Дуруд, бинандаои азиз. 1 октябр устоди азиз, академик Акбар Турсон 85 сола мешаванд ва мо дар арафаи зодрӯзашон хостем, ки ба чанд суоле, ки воқеан ҳам дар зеҳни доираҳои зиёӣ чарх мезанад, аз худи ишон посух бигирем. Ва мо дар ин суҳбат, албатта, атрофи мафҳуми зиёӣ, атрофи мафҳуми ҳуввияти миллӣ, атрофи мафҳуми шахсиятҳо ва баъзе масоили дигаре, ки ба зиндагии ҳаррӯзаи мо, ба ҳуввияти миллии мо дахл дорад ва иртибот дорад, суҳбат мекунем. Биёд, аввалтар аз ҳама сари мавзӯи худи зиёӣ суҳбат кунем, ки вақтҳои охир атрофи ин мавзӯъ баҳсу баррасиҳои зиёд аст. Ба назари шумо, кӣ аст он зиёӣ ва чӣ таъриф дорад ҳамин мафҳум? Зиёӣ пеш аз ҳама худшинос бошад. Худшинос ба маънии худшиносии иҷтимоӣ, яъне ман ва ҷомеа, ман ва ҷомеа, яъне ман чӣ метавонам кардан, ки ин ҷомеа дар қатори ҳамон ҷомеаҳои пешқадами замона, мисли Фаронса, Олмон ва инҳо бошад. Хуб, устоди азиз, дар ҷомеаи имрӯзе, ки мо зиндагӣ дорем, аз рӯи кадом нишонаҳо, аз рӯи диплом, мавқеи иҷтимоӣ ё андешаҳо, аз рӯи чӣ дар ҷомеаи феълии мо зиёиро шинохтан мумкин аст? Зиёӣ ҳамон ки бо андеша, андешаи интиқодӣ, яъне чун савод дорад ва вазъията мефаҳмад, муқоиса карда метавонад. Ҳамту саводи, масалан, муаллимӣ ва интеллигенсия меолед. Устоди азиз, шумо навака гуфтед, ки на ҳама муаллимро зиёӣ гуфтан мумкин аст, аммо баъзе масалан, нафарон дар ҷомеаи мо ба ин назар ҳастанд, ки мо бо шумули муаллимон, кормандони соҳаи маориф, фарҳанг ҳудуди 300 000 зиёӣ дорем. Шумо ба ин назар чӣ гуфтанӣ ҳастед? Оё воқеан ҳамин хел аст? Касе ки 300 000 мегӯяд, ин ҳамун диплома, дараҷаи савод. Ҳолон ки саводам градатсия дорад: саводи маҳаллӣ, саводи хонагӣ, саводи иҷтимоӣ, сиёсӣ, идеологӣ. Яъне мо ҳудуди 300 000 зиёӣ надорем, устод, ҳамин тавр? Гапи кӯча. Гапи кӯча ҳастем. 300 касам не. Кадом қишра, масалан, зиёӣ гуфтан мумкин аст? Мана, масалан, ҳамин зиёии махсус лоиқ буд, Қаноат ам зиёӣ буду. Яъне зиёӣ ба ғайр аз савод, холӣ будан аз ҷиҳатҳои харобкунандаи миллӣ, ҳамоне ки Айнӣ мегуфтанд, хислатҳои нанговар. Устоди азиз, дар ҳамин ҳол баъзеҳо ба ин назар ҳастанд, ки зиёӣ ин як шахси эътирозгар, як шахси мухолиф аст ва ин андеша тахминан солҳои 80-ум шакл гирифта. Шумо дар ин мавзӯъ ё дар ин маврид чӣ шарҳ доред? Лекин эътирозгарӣ ҳам ту пустой не, дар пасаш консепсия дорад, яъне дилаш сохта мегӯяд, патриоти воқеӣ. Мушоҳида мекунед, ки оли аксарияти зиёиёни мо нисбат ба муҳимтарин масъалаҳо бетарафиро интихоб карданд, бетарафиро, ва ин оё хатарзо нест? Хатарнок? Чаро хатарнок не? Яъне ба назари шумо, миёни зиёиён нафароне, ки андешаи дигар доранд, вуҷуд доранд, аммо яъне ки мавқеи худро рӯшан намекунанд, ҳамин тавр? Аксарият. Пас мо метавонем онҳоро баъд зиёӣ гӯем, онҳоеро, ки, масалан, тарс доранд, бетарафиро ихтиёр карданд, мо метавонем онҳоро зиёӣ гӯем? Зиёӣ не, зидди зиёӣ. Зидди зиёӣ аст. Хуб, устоди азиз, бубинед, ки баҳси шахсиятҳо, масалан, аксари тоҷиконро, масалан, аз они худ муаррифӣ кардани намояндаҳои баъзе, масалан, миллатҳо ва кишварҳои дигар, ин воқеан як масъалаи бисёр доғ аст ва ҳанӯз ҳам ин чиз идома дорад. Хуб, назари шумо чи аст? Аз миёни, масалан, садҳо зиёӣ ва донишмандони тоҷик кам касоне ҳастанд, ки ба ин мавзӯъ таваҷҷӯҳ мекунанд, назари худро баён мекунанд ё эътироз мекунанд. Хуб, фикри шумо дар ин маврид чи аст? Ман ҳамин вая Литвинский ва ю занаша Москва бурда хона гирифта прописка карда доданд. Анаку ҳамон як ду-се варақ то таҳрир карда бошад, ҳамина баҳона карда китоба ман навиштам. Гуфта ки як. Дуюмаш ина ӯзбакҳо вай кардаги, иғво кардаги, пулам додаги. Ту ҳамина гӯ. Ман ҳамина дар ҷавобам гуфтам, ман ҳамон тоҷик ва ман ба ту ҷавоб мегӯм. Рав ҷамъ шав. Гӯшаши ҷумона натонист. Ногавай чӣ қадар шогирдои иғвогари муттаҳам дошт. Устоди азиз, вобаста ба ҳамин масъалаҳо чаро мавқеи Академияи миллии илмҳо рӯшан нест? Онҳо посух намегӯянд, ҷавоб намедиҳанд, эрод намегиранд. Наметавонад, савод нест. Бесавод. Мана ҳозир академик шудагиҳоя бинед, бесавод. Номашо ба зӯр менависад. Устод, наход дар як муассисаи бузурги илмӣ чанд нафаре пайдо нашавад ки номашо худаш нест. Мана академия ва 90% олимои вай че ҷомеашинос чашми дидан надоранд. Намегӯяд дар дилашо ҳаст. Агар як фурсат диҳад, хеста мегӯяд. Барои чӣ, устод, ба назари худатон? Ҳамин рашки ваҳшиёнаи вай ихтисосӣ ва дигар, яъне маълум. Устод, биёед сари мавзӯи миллат ва халқият суҳбат кунем. Устод, чӣ хел шарҳ додан мумкин аст масалан миллатро ва халқро? Мафҳум номаълум. Кадоме аз ино мафҳуми номаълум? Халқ гуфтан то дарунаша кушода мафҳума вай накунед ва бемаънӣ. Яъне унҷо на фақат вай ҳаст, мафҳуми қавм аст, халқ аст, миллат, се дараҷа. Ана ҳозир акун русиҳоям этноса ҷудо мекунанд. Этническое сознание. Мо масалан мана мухтасар гирем, мо миллат набудем ва нашудем. Мо дар давраи сомониҳо сар кардем, лекин айни шукуфоӣ ва ин давлат бархост. Туркҳои вай ҳамла карда барҳам доданд. Ҳеҷ кас ба ҳимояи он нахест. Бинобар ин аз ҳамон вақт мо давлатро аз даст додем, чунки вай қуввати диҳанда, ташкилкунандаи миллат давлат аст. Давлати сиёсӣ миллӣ. Мо инҷо баъди вай ҳардуша баробар сар кардем, ҳам миллатсозӣ, ҳам давлатсозӣ. Хуб, ҳамин худшиносӣ ва ҳуввияти миллии мо, миллати мо аз кадом солҳо ба назари шумо шакл гирифт ва киҳо дар ин самт воқеан ҳам барои заминагузорӣ заҳмат кашиданд ва нақш доштанд, яъне дар худшиносӣ ва ҳуввияти миллӣ? Накун ҳуввият самосознание ба русӣ. Истилоҳҳои сиёсӣ мо ҳама дар тақлиди истилоҳҳои русӣ гирифтем ва ҳозирам бояд гирем аз олмонӣ, фаронсавӣ, аз испанӣ, русӣ ва ҳоказо. Лекин бас кардем. Тақлида. Ҳамаш корамо тақлид буд. Устод, худи кӯшишҳо барои мақоми давлатӣ гирифтани забони тоҷикӣ ин то андозаи кӯшишҳо барои тақвияти худшиносӣ ва ҳуввияти миллӣ набуд? Не, барои ҳар ки ҳар чӣ буд. Барои як кас масалан ва документи ҳуқуқшиносӣ, ҳақшиносӣ, барои дигар демагогия, барои сеюмӣ ва азоби рӯҳӣ. Мо ба куҷо меравем? Лоиқи акбайшае ки сӯи бесӯӣ равонем. Э ҳазар аз сӯи мо сӯи бесӯӣ, сӯи некӯӣ надорем. Ҳамин ҳама хел гапҳо аслша гиред. Ҳеҷ не. Яъне ки дар аввали солҳои 90, яъне охири солҳои 80 мақоми давлатӣ гирифтани забони тоҷикӣ ин як рӯйдоди бисёр таърихӣ набуд ба назартон? Не, акун вай шакли то дили ҷигари шаҳрванд ва даромада ҳамунҷа бархӯрда, каме занг зада набарод вай чизи вай не. Гап гузор. Фаҳмом. Ҳамон ба ман ҳамин вай ба як ҳама қонуни забон вай ман вай кардам. Ҳама таҳрири ман кати охирин вариант. Устоди азиз, агар ба мавзӯи босмачиҳо баргардем, шумо камакак андешаи худро гуфтем. Масалан, Сайфулло Муллоҷонов мегӯяд, ки онҳо нафароне буданд, ки барои ватани худашон мубориза бурданд, яъне хонаи худашонро ҳифз карданд. Аммо масалан Субҳони Аъзамзод ва баъзе гурӯҳи дигарон мегӯянд, ки на, ин тавр набуд, онҳо як дастаҳои қотил ва раҳзан буданд. Хуб, назари шумо чи аст? Шумо ба кадом назар бештар афзалият медиҳед, авлавият медиҳед? Аз босмачиҳо вай сохтанд қаҳрамони миллӣ ба маънии дилашон ва месохтасо ватанашон баю он ҳамина донисти сиёҳ кардаги. Авай примитив, авай ҳамаш ғоратгар буд, аксараш дузду авбошу ғоратгар. Дар баъзе кишварҳои ҳамсоя онҳоро сафед карданд ва онҳоро ҳатто ба ҳадди қаҳрамон худашон ҳамин менталитеташон ғоратгар мондагӣ. Ана гапам ба менталитет ҳамоҳанг мешавад. Яъне ки он коре ки кишвари мо накардааст, ба назари шумо ин дуруст аст, не? Якуни корҳои инҳоро муҳокима кардани мо маънӣ надорад. Садта лаббайгоҳ дорад. Олимои ташвиқотгарда ҳисоби яҳудиҳои Москва киро кардан биён. Тоҷик аксар набуд вай, аксари дастаҳои ғоратгара туркҳо буданд. Масалан, модари ман ва дидаги соли 22 шаҳри мо ҳуҷум кардагӣ, занҳоя ҷудо карда, ҳамаша ҳамон як гумбаз буд, гӯристон ба ҳамонҷо ҷамъ кардагӣ. Чуни ҳамонҷава вай омада тӯртунчини хотинӣ гуфта мафҳум будаашон. Тоҷикӣ некор. Тавшои онам вай хусусан Лақайҳо. Инҳо ҳамаш ҳамон корашон ҳамин буд. Устоди азиз, пас Сайфулло Муллоҷон ва гурӯҳи дигаре, ки фикр мекунанд, ки онҳо ватани худро ҳимоя карданд, дар куҷо хато мекунанд? Чӣ карданд? Онҳое ки фикр мекунанд, ки босмачиҳо ватанашонро ҳимоя карданд, дар куҷо хато мекунанд? Аз кӣ ҳимоя карданд? Масалан, аз русҳо, барои мисол. Русҳо инҳо ба ин хона ба хона гашта вай накардастку. Русҳо ҳамин шаҳрҳои калон ба гарнизонаш буд, агар вай шакли. Пас онҳое ки китобдор буданд, китобҳошонро сӯзонданд, худашонро ба куҷое бурданд, инҳоро русҳо накарданд ба назартон? Худи тоҷики хар кардаги. Яъне дар миёни онҳо миёнравҳо тоҷикон буданд? Ҳам миёнрав, ҳам зачинщик. Айби худамоя ба сари ваҳо бор кардан даркор неем. Устоди азиз, ба назари шумо кадом китоб ё кадом асар дар мавриди босмачиҳо кирои хондан ҳаст ё қобили хондан аст, ё бояд ҳар тоҷикистонӣ ё ҳар тоҷик он китобро хонад? Кадом асарро? Китоб? Бале, ки дар мавриди босмачиён андешаи дуруст ва илман асоснок оварда шудааст. Якон китобҳои дар давраи советӣ дар бораи босмачиҳо навишта шуда, худаш вай бад навишта шудагӣ, сарофо сиёҳ кардагӣ. Аз рӯи ман Маъсуф буд як мутахассиси босмачишон, дигар ана ҳама ина хел ҷудо кардан мумкин не. Аз рӯи ақл аввал такомули ақли худатон мекӯшед, ки ҳамон як чиза хонда сиёҳу сафеда фарқ карда тавонед, баъд мехонед. Бубинед, устод, он чӣ ки замони шӯравӣ навишта шуда буд, имрӯзам дар муассисоти олии таълимӣ дарс дода мешавад аз рӯи он. Баъд ин ба ҳуввияти миллӣ, ба шинохти миллӣ чизо халал намерасонад, латма ворид намекунад? Яъне аз рӯи ҳамон адабиётҳо имрӯз донишҷӯён дарс мехонанд. Якун ман гузорям, ки китоб навишта ва муҳимтарин унсураш хондан не, муҳимтарин унсураш восприятие, дарк кардан, даркаш, идрок. Агар ҳамин идрок дар худатон набошад, аз любой китоб шумо душман месозед, аз любой вай. Аммо бояд худатон тайёр бошед, аммо ба худи худатро омӯз, баъд барои омӯхтани дигарро даҳон боз. Бале, устод, баъзе кишварҳо босмачиҳоро сафед карданд. Агар Тоҷикистон ҳам ин корро кунад, ба назари шумо чӣ мешавад? Кӣ аз ин бештар зарар мебинад ё ба кишвари мо чӣ манфиат меояд? Мо 100% мувофиқ не. Тоҷиккушӣ гуфтагӣ маънӣ дорад. Тоҷиккушӣ кардан гап сафеду сиёҳ не, вай ҳафт ранг дорад. Мана чизи сафед агар аз призма гузонед, ҳафт ранг мешавад. Аммо бояд сафед ва сиёҳ, аз сиёҳ маъни ва нур набошад. Устоди азиз, баъзе андешаҳо ҳам ҳастанд, ки масалан ҳарчанд тавре шумо гуфтен босмачиҳо туркҳо будану лақайҳо будану тоҷик набуданд, вале онҳо барои сарзамини тоҷикон ҷанг карданд ку, ё не? Дар ҳар ҷое ки зиндагӣ мекарданд, ҳамин сарзамини тоҷикон буд ку, ҳамин ҳудуди тоҷикон буд, ки онҳо хостанд, ки онро ҳифз кунанд. Акун ман ин падидая даст кардана наомӯхтиам ва ҳам тасаввуротам умумӣ, лекин машғул шудам, ман намедонам. Ҳамин ҷанги дохилия таҳмилӣ нагӯйтон, ин камоли бесаводӣ. ин ҳаволо карданд барои худа сафед кардан қаҳрамонои ҷанг ки ин таҳмилӣ буд. Мо овай таҳмилӣ бошад, ту худат ки? Ту ки худат ки ту оварда ҷанга таҳмил мекунанд? Ба назари шумо яъне ки ин таҳмилӣ набуд? Не, масхарабозӣ буд. Ин гапе ҳамон вай ҳизби демократ вай аввал сета вай доштанд байни коҳистониҳои ҷануби Тоҷикистон, сета ақида буд ҷиҳати таҳмилӣ. Ина якум ҳамон демократҳо бароварданд ки мо таҳмил карданд. Худаш зачинщик мисол. Ана зачинщикҳо ба дигарҳо вай карданд. Сони вай ҳамон модараш мегуфт ки моя ленабодиҳо ҷанг андохт. Сони аз ленабодиҳо чун пушти паноҳи ленабодӣ гӯё ӯзбакҳо буданд, Ӯзбекистон мои ҷанг андохт. Ана аслиҳа доду туда шуд. Амма ин ҳукумати нав ба ин гапҳои атақиёнусмондагии худ ҳақбарори зачинщикҳоя наздик монда набуд. Даф кардандако буд, чизҳое гуфтандако буд ки ту мардме, мо ҷавоб ҳеҷ гуноҳ надорем. О мард боши хез гӯ. Он гапи номард. Мо агар ҳисси бадбинӣ намедоштем, масалан Колобу вай ғарб, давраи ман медонистам ки масалан намебуд решаи маънавӣ намедошт. Ин ҷанг аз ҳамин дараи Варзоб он тараф намерафт, чунки решаш буд, решаи маънавиш буд, ҳамон оташ гирифтан гирифт. Чунки мана вая бинед, ман як ҳамшаҳри ман хост документальный филм гирад дар бораи ҷанг. Ҳамон ҷанг тамоми кассетаҳои вақти ҷанг гирифтагия ёфта дида мана даъват кард ки мана бинед чӣ гап. Вай чунон якдигаркушии ҷоҳилона ва ваҳшиёна ҳамаша гирифта мондагӣ. Аз куҷо пайдо шуд вай ҳис ки шумо зани ҳомиладора вайша синаю шикамаша бурид? Мисол шумо дар куҷо калом шудагӣ? Мисол агар рӯҳи гуманизми тоҷикона, гуманизми саъдӣ набошад, ин ҷой холӣ. Устод, о ҷанге ки шумо гуфтед ки таҳмилӣ набуд, умуман оли зарурати навиштани таърихи ҷанги шаҳрвандӣ ҳаст ё нест? Ва кӣ метавонад ки ҳамин чиро комилан беғаразона ва воқеъбинона бинависад? Ман метавонам. Ва шумо кӯшиш накардед ягон бор? Не, ман чандин мақола навиштам. Не, дар шакли асари алоҳида. Хуб. Ана ман вай будагишба зина ба зина мақолаҳои гуногунам вай кара гуфтагӣ ҳамаша. Ана таҳмилӣ набудагиам. Устоди азиз, ҳамон ғояи миллие ки аксаран зиёиҳо истифода мебаранд, оё он имрӯз дар Тоҷикистон ҳаст? Акун ино мафҳума агар мушаххас кунед, дар боло, поён, дар миёна, аҳли савод, аҳли бесавод, аҳли чала савод, аз ҳама гандаш вайрон мекардагӣ ин чала савод. Бале. Ҳам ба Айнӣ мегуфтанд, ки аз аҳли савод натарсед, аз чала савод тарсед. Устоди азиз, ҳамин як мафҳум аст, ормони миллӣ. Ҳамин мафҳум, устод, ормони миллӣ, бале, барои ки барои шумо ҳамин мафҳум чиро ифода мекунад? Чӣ аст ин? Умуман ормони миллӣ чӣ аст барои шумо? Масъалаи ҳамин ваи миллӣ чӣ национальная идея. Ҳамин ормони илмӣ. Яъне ваҳдати идеал, идеали илмӣ. Чунки ғояи миллӣ маънии дуюмам ҳам дорад, идеал. Умуман сари як ғояи миллӣ ва ормони миллӣ мардум муттаҳид мешаванд. Ҳамин барои шумо чӣ аст ҳамин ғояи милливу ормони миллӣ? Оне ки нест. Оне ки нест. Хуб. Нест ва хеле кам фикр мекунанд, ки ама хеле як чиз бошад, ки мо муваффақ кор кунем. Устоди азиз, шумо ҳамеша аз масалан мавқеъгириҳои шумо аз тоҷикон ва Бобоҷон Ғафуров ҳоле ҳам аз хотираҳо зудуда нашудааст. Шумо масалан хеле мавқеъгириҳои инфиродӣ нисбат ба Муҳаммад Осимӣ доштед. Умуман ба чӣ хотир аз ин шахсиятҳои бузург шумо ҳамеша дифоъ мекардед? Кива? Масалан аз Бобоҷон Ғафуров, аз Осимӣ ҳамеша шумо дифоъ кардаед, ҳарчанд ки масалан андешаҳо дар ин самт шогирд надорад ягонташ. Яъне барои ҳамин шумо ин корро анҷом медодед? Мана шогирд мегӯяд. Яъне шумо худро шогирдони вафодори ин нафарҳо ҳисоб мекунед? Шогирдои Осимӣ небуд. Чаро чунин мешавад, устод, ки шогирд масалан мавқеъгирии сазовор дошта наметавонад? Чаро чунин мешавад, устод? Агони вобаста ба ин ки шумо вақте ки шогирд шудед, шогирд шудани ҳастед ё худатон чӣ мехоҳед? Аксари ҳозир шогирдшавандаҳо зудтар дипломи олӣ мегирифтанд. Мисалан, ман чаро бешогирди ҳақиқӣ мондам? Барои ин ки вақте меомад, ман мегуфтам ина хон, вая хон, ина хон. Баъд китоб ки адда ба наздик шуд, мегурезам. Устоди азиз, шумо чандин сол дар Амрико зиндагӣ кардем ва баъд омаден, яке аз пажӯҳишгоҳҳоро сарварӣ ҳам кардем ва худатон гуфтед, ки душмани зиёдам барои худатон гирифтем. Хуб, пушаймон нестед аз баргаштанатон? Ва ҳоле агар дар он садр бошед, дар он пажӯҳишгоҳ, шоир лоиқ ба як шеър аст, ки масалан магар хато рафта аз тоҷик шуданам, таваллуд шуданам. Не, акун дилсӯз бисёр буданд. Як Мирзо Сироҷи Ҳаким буд аз Самарқанд ва ҳамин сафар рафтагӣ буд, омада як чиз навиштагӣ буд, тоафи аҳли Бухоро, худаш аз Бухоро. Ҳамҷо чаро шикоят кардагиё. Баъд мегӯяд, ки охираш ба охир мо ҳам одамем. Бале. Агар ҳоле дар Академияи улум мебудед, шумо чӣ чизро иваз мекардед? Ба чӣ чиз бештар таваҷҷӯҳ мекардед? Ҳамаша аз нав месохт. Чиро масалан? Ҳамин сохторро умуман. Таҳсили вай илмиву таҳсили мактаби олӣ, мактаби миёна сар карда, кадом предметҳо бештар аҳамият доданд дар кор. Вай якум мо аҷиб бин, ки аз Амрико омадам, ягон вай вуз мана кор ба даъват накард. Шумо интизор шудед? Дарс додан ба ана тоҷик. То ҳозир ман 17 сол дар Амрико будам. Ба назари шумо чаро шуморо даъват накарданд? Чаро даъват накарданд? Чӣ сабаб буд? Ина тоҷика табиаташ пурсид, ки Айнию дигаро сахт танқид карда. Шикоят ба мегузарад, ман хислати шикоят надорам. Омади гап. Аз умре ки гузаронден, аз солҳое ки фаъолият карден дар пажӯҳишгоҳҳои гуногун, аз зиндагие ки доштен, шумо розӣ ҳастед? Якум одам табиатан айчи 100% розӣ нест. Шумо аз чӣ розӣ нестед? Якум вай маҳрамона гуфта наметавонед. Барои мардуми шарифи Тоҷикистон имкон доред, ки паёмтонро баён кунед, намедонам, хоҳишатонро баён кунед ё орзутонро бигӯед ё ҳар чӣ ки хоҳиш доред, метавонед баён кунед. Мо гуфта, ки гап бисёр кун, чӣ мегӯем, ина даст ба қалам гирифта навишта, ҳазор бор аз рӯи методҳои худам таҳрир кардан дар кор. Ҳам ба ин гапҳои якбара ин манманӣ мебуд, ки ман ҳам савол ман як бора ҷавоб додам, дар ман пухтагӣ. Бинандаи азиз, ман фикр мекунам, ки рӯбарӯи як файласуф, як донишманди бисёр хуб, як зиёии воқеӣ, як академик суҳбат кардан, ҷавоб гирифтан ба ҳама саволҳо, хуб, ё ёфтани мавзӯе, ки барои воқеан ҳам нав бошад ва қобили мулоҳиза, бисёр душвор аст ва умедворам, шумо ҳам ина эҳсос кардед. Вале умедвор ҳастем, ки дар суҳбати мо баъзе андешаҳои ҷолиб буданд, баъзе андешаҳое, ки шояд ҷои дигар гуфта нашуда буданд, баъзе андешаҳое, ки шояд меарзад, ки онҳоро давом дод ё нуги риштаро пайдо кард ва ба таҳқиқ кашид. Ин гуна андешаҳо ҳам инҷо буданд ва умедворам, ки барои доираҳои гуногуне, ки моро тамошо мекунанд, ҳам зиёиён, ҳам шогирдони устод, ҳам онҳое, ки воқеан ҳам берун аз кишвар ҳастанд ва ҳам онҳое, ки воқеан ҳам сари ин мафҳумҳо шояд фикр мекарданд ва ҷавоб меҷустанд, ин суҳбат умедворам, ки гуворо бошад, ҷолиб бошад ва диданӣ ва шуниданӣ. Барои шумо муваффақият мехоҳам, барои устод низ ҳамчунин сиҳатӣ ва умри дароз ва ҳамин гуна фурсати бисёр мувофиқ барои анҷом додани он идеяҳо ва анҷом додани он нақшаҳое, ки доранд. Муваффақ бошед, то суҳбатҳои дигар комёбу пирӯз бошед.